ассалому алайкум бародарои азиз, созен, хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса як бори дигар хушомадем ба канали Мошини Савдо бародаро. Дар навори имрӯза мо баҳри шумо 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. Боварӣ дорум бародар, мошини дилхоҳ дар миёбӣ. Навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ, замин, хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон дӯстон. Зиндаву сарбаланд бошен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 161-62 сомонӣ тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. ва мо навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. Якум мошини фурӯшӣ мо аст Toyota Caldina соли барориш 1996 дар кузуфи минивен. Ранг боша кабуд, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. Мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. Акклиматор навай, баллоно навай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтаестай 25 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 154 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мешавад, алишам мешавад. вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ мо ҳаст бародаро. Mercedes-Benz C-класс соли барориши 2000 сол дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, объём мотор боша DV4, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дора мегӯяд. мошин як дастгаштагия, 4 электропакет дорад, кондитсионер, сиденё, лифт, обогрев сиденё, мултирул, боковой ушкута электроник, сентр замок, задагӣ пусидагӣ надорад. мотор, коробка ходовой 100%. хулоса мошин гуфта чотка, бе расход мешини, фақат ҳай мекунӣ, камбудӣ нестай. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтаеста 39 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 240 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо ҳаст Toyota Mark D соли барориш 1993 дар кузуфи седан, ранг боша сафед, объём мотор боша DV5, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷати яксола дорад, 4 баллони хуби дигарам дора гуфта срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтаеста 15 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 92 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ мо ҳаст Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996 дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, объём мотор боша D, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегӯяд, як сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтаеста 26 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 160 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, ногуфта намонем як бори дигар ки шахсое ки мошини фурӯшӣ, замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба эълони панҷум. ВАЗ 2107 соли барориш 2002 дар кузуфи седан, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар наисондагӣ нестай бародаро. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаестай 12 000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 74 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯшии мо ҳаст BMW 5 Series S. соли барориш 1999 дар кузуфи седан. ранг бошад сиёҳ. объем мотор бошад D. сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка, механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. камбудӣ неста гуфта срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 35500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 219000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзона мекунем, алиша мешавад. вариантҳо бошад пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳафтам. Daewoo Nexia соли барориш 1995 дар кузуфи седан. ранг бошад сафед. объем мотор бошад 1.6. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка, механика. мошин гуфтааш состояниш хубай, акклиматори нав дорад, балоношам навай, варид надорад, моторшам соза гуфтааш срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 13000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 80000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтааш марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст BMW 5 Series S соли барориш 1999 дар кузуфи седан. ранг бошад сафед. объем мотор бошад DV5. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтай мотор, коробка ходовой 100% бе камбудӣ, кожни салон, абагреф сидени, лифт сидени, памят сидени, лук дора, срочно ҳуҷҷатош буд шидаке мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 31000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 240000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзона мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Toyota Corolla соли барориш 2004 сол дар кузуфи седан. ранг бошад мокри асфалт. объем мотор бошад 1.6. сӯзишворӣ бошад бензин, коробка, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионерш кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 60000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 370000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай марҳамат занг занед. варианти алиширам ҳаста пешниҳод кунед гуфтай ба ягонта гуфтай соли барориш 2008 сол бошад Toyota Corolla-ра болои суметам агар бошад гуфтай пешниҳод кунед вариантҳоро. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳам мошини фурӯши мо ҳаст Kia Optima соли барориш 2007 сол дар кузуфи седан. ранг бошад серебристӣ. объем мотор бошад D. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка, автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно сум дар кора гуфтай мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 27000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 166000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай арзона мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11 ВАЗ 2110 соли барориш 2007 сол дар кузуфи седан. ранг бошад серебристӣ. объем мотор бошад 1.6. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка, механика. мошина гуфтай краскаша нав кардагем, мотор нав, дар рӯи пеш электропакет дорад, сентр замок фавран фурӯхта мешавад. камбудӣ неста. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 13500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 83000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай арзона мекунем. вариантҳои алишишам ҳастад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст бародаро ВАЗ 21099 соли барориш 1996 дар кузуфи седан. ранг бошад кабуд. объем мотор бошад 1.5. сӯзишворӣ бошад бензин, коробка, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. краска нав, дута электропакет дорад, сентр замок, ду балони пеш нав гуфта балонои қафош 80% ҳуҷҷатош буд шидаге срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 17500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад
ба 105,000 рубл харидори аниқ бошад ки арзона мекунем. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. раҳмат ки навора то охира тамошо кардед, моро дастгирӣ кардед. Зиндаву сарбаланд бошем бародаро. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо бо шумо бошад. хайр бародаро.